İmruz integralları devam ekne. Dar darsi güzashte integralları güzashtem. Yani чимано доштам интегралҳо ва якум формуларо нишон дода будем. Имрӯз якчанд мисол кор кунем дар бораи якум формула. Агар ба хотир биёрем чӣ буд якум формула? Интеграл x дараҷаи n dx ба чӣ баробар аст? Дараҷаро якта зиёд мекунем. n ҷам 1 тақсими n ҷам 1 плюс c. Вақте ки мо якчанд мисол кор мекунем, агар хоҳем пауза кунен, манъ кунен, саволаро худтон ябо ҳаракат кунен кор кардан, баъд ҳалли корро бинен. Ин тест аст, яъне аз ҷавобҳо ҳаст, худтонро санҷида метавонед. Биёед хай сар кунем, якҷоя кор кунем. Нигоҳ кунед, якум савол ба чӣ баробар аст? Ҷавобҳо ҳаст. Дар ин ҷо функсия x аст, нисбати номаълуми dx, ивазшавандаи dx интеграл гирифта шавад. Дар ин ҷо интеграли y нисбати ивазшавии y. Яъне нигоҳ кунед, якумаш аз рӯи формула агар равем, агар x дар ин ҷо ягон чӣ набошад, чӣ маъно дорад? Ҳам вақт дараҷаи он як аст. Яъне агар якум формула бисонем, як ҷамъи як тақсими як ҷамъи як плюс ин тарафро гамонем, ивазшаванда y аст. Агар якум формула истифода барем, бо дараҷааш яка, як ҷамъи як тақсими як ҷамъи як плюс c баробар мешавад. Яъне аз ҷавобҳо кадомиш дуруст аст? Албатта ки а дуруст аст, яъне x квадрат тақсими 2 ҷамъи y квадрат тақсими 2 ҷамъи c аст. Давом кунем, ба саволи 2 равем. Агар хоҳем камтар вақт ҷудо кунем, кор кунем худтон. Дар ин ҷо ҳам нигоҳ кунем акнун. Функсия бояд бо ивазшавии y, ивазшавандаи y бояд функсия бошад, лекин мо дараҷаи y надорем, x дорем. Яъне x як рақам шуда метавонад, ягон ишора ифода шуда метавонад. Ина чӣ кор мекунем? Ин ҳамчун агар дар хотир дошта бошед, масалан 5x ҳосили он чи аст? Ба чанд баробар аст? 5. Яъне x дар ин ҷо меравад. Агар масалан гирем ки kx ба чанд баробар мешавад? Ба k. Яъне коэффициенте ки перед x мебояд, ба он баробар мешавад. Дар ин ҷо ҳам фикр карда метавонем ки x ҳамчун як номаълуми омадагӣ, лекин функсия ба о вобаста нест, ба y вобаста аст. Яъне айнҷа чӣ мешавад интеграли он? x y плюси c. Аз ҷавобҳо яъне е мешавад. Барои худро санҷидан, оё шумо дуруст ёфтед, наёфтед, яке агар тест боша, аз рӯи тестҳо агар вақт дошта бошед, кор карда тавонед, чӣ кор мекунед? ҳосилаша мегирем. Ҳар якта ин ҷавобҳоро ҳосилаша агар гирем, агар шумода x-ро агар ҳамин натиҷа тиҳад, ҷавоби шумо дуруст ҳамон ҷавоб аст. Яъне агар хоҳем бо агар барои санҷидан ҳосилаи ҳамин функсияро гирем, агар ба шумо x тиҳад, ҷавоби шумо дуруст аст. ё аз рӯи ҷавобҳо равем, кадом ҷавобҳоро диҳад дуруст мебошад. Ва дигар савол равем. Саволҳо осонтар мебошанд, оҳиста оҳиста мушкилтар мешаванд. Кор кунем. худо мо давом кунем, чӣ хел мешавад? Кор кард тавонистем, натавонистем, аз рӯи ҷавобҳо ҳозир мерем. Айнҷа 4 як рақам аст, коэффициент номаълум надорад. Бо як бори дигар дар саволи пешина гуфта будем ки мисол бо агар мисол бирем 2x ҳосилаш чӣ мешавад? 2. Агар мо 2ро бинем, ин чӣ маъно дорад? Ин функсияи аввала чӣ мешавад? Яъне дар ин ҷо x номаълум бояд бошад. Агар мо 4 дошта бошем, яъне аз кадом функсия ҳосили кадом функсия 4 мебошад, як бор гуфта метавонем ки 4x аст. Баъд минус мебиёяд дуюм интеграл 2x. 2x аҷабо пурсида метавонем худтон ҳосили кадом функсия аст. گفته میتونن که x کвадрат, лекин аз рӯи формула равем,
2-ро намерасем. X дар инҷа дараҷааш 1 аст. 1 ҷамъи 1 1 ҷамъи 1 плюс c. ҷавоби мо ҳамихе мебошад, лекин аз рӯи тест агар равем, кадом ҷавобро интихоб карда метавонем? Албатта ҷавоби е. Кадом ҷавоб? Е шуда метавонад, чунки агар мо ина ҳосилаш гирем 0 мешавад ҷавоб. Яъне ҷавоби д аст. Анҷа минус 2x мешавад, плюс 4 дар инҷа ҷои ваз карда шудааст, плюс c. Яъне ҷошуи агар ман ҳосили ҳамин функсия гирам, ҳосили ҳамин функсия чӣ мешавад? Минуси 2x плюс 4. Яъне ҷошуи ваз шуда гирам. Дигар гуна нест. Ба дигар савол гузарем. Дар ин савол мушкилтар несту, камтар дигаргун аст. Анҷа чӣ хел ки мебинем дараҷа додагӣ нест, лекин мо бояд ба дараҷа гардонем. Агар дар решаҳо дар хотир дошта бошем, як қоида буд аз рӯи дараҷаи решаҳо, агар мо дар реша дараҷаи m ва дараҷаи реша n бошад, ин ба чӣ баробар мешавад? m тақсими n. Яъне дар инҷо мо ҳам агар ба дараҷаҳо гардонем, ин интегралло 1 тақсими 2 dx мешавад. Яъне дараҷа 1 тақсими 2 мешавад. Баъд формулаи якумро истифода мебарем, яъне чӣ мешавад? 1 тақсими 2 ҷамъи 1 дар махраҷ 1 тақсими 2 ҷамъи 1 плюс c-ро фаромӯш намекунем. Ҳозир аз рӯи ҷавобҳо ёфтам ҳаракат кунем. Агар кадомиш мешавад? Хеле нависем чӣ мешавад? Дигар ангони мекунем. Агар давом кунем аз рӯи ҳалли худамо чӣ мешавад? x дар дараҷаи 3 тақсими 2 дар махраҷ ҳам 3 тақсими 2 плюс c. дар ин махраҷ ҳам дигар хел навишта мешавад. Чӣ мешавад? 2 боло меравад, c. аз рӯи бо реша гардонем, ҳамин қоидаро агар истифода бара аз рӯи реша равем, чӣ мешавад? дар решаи квадратии куб плюс c. Аз рӯи ҷавобҳо кадомиш дуруст аст? 2 тақсими 3 2 тақсими 3 ҷавоби б. Дар инҷо ки x квадрат, як x квадрат барояд, x берунда мешавад ва ҷавоб б мешавад. Давом кунем. саволи охирон ба фикрам немисвоям дида бароем. чӣ хел мешавад? бо савум пеҷаги савол барем. Ина бояд шакли дараҷа нависем. Интегралҳо 1 тақсими x дар дараҷаи 1 тақсими 2. ин ма dx фаромӯш накунем. Ин ба боло меравад. Агар дараҷаам дар хотир дошта бошем, бояд нависем x дар дараҷаи минуси n баробар ба чӣ аст? 1 тақсими x дар дараҷаи n. Яъне интегралло ба шакли формулаи якум агар нависем, минуса dx мешавад. формула истифода барем, минуси 1 тақсими 2 плюси 1 дар махраҷ минуси 1 тақсими 2 плюси 1 плюс c. аз рӯи ҷавобҳо агар равем, дар инҷо хеле маълум нест, инҷо худаш c аст. яъне агар мо давом кунем, чӣ мешавад баробар? x дар дараҷаи 1 тақсими 2 дар махраҷ 1 тақсими 2 плюс c. ин агар болорад, инҷа худаш 2 решаи x плюс c мебошад. ба шумо як мисол кор кунен, ҷавобаша монданем бо формулаи якум истифода бурда кор карда мешавад. ин ба шумо ҳамчун вазифа.